ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори як чанал мошинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марама шумо метавонед ки сурат маълумот шавад дар рақамҳои ватсапи экранда рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имза навор чӣ мошин рӯй карда, чӣ мошин қабул кардем ба шумо мақсад номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, Toyota Camry 2 японка бо нархи арзон срочно, Opel Astra дар кузови седан, ҳастай Mercedes сечка AMG сайстени зур, ҳастай мотоцикли фурӯши спортивни. Хоб ҳастай дӯстони Lexus RX бо нархи арзон, ҳастай Daewoo Lacetti, гурзавои Gazelle, Lada Priora, Hyundai Porter солои нав, Daewoo Nexi, Opel Vectra A, Opel Caravan светои сафед, ВАЗ 2107, Opel Hatchback ва мошинои аз территорияи Москва ва Тоҷикистон ҳам ҳастай. Нархҳо бениҳоят нархҳои арзон, нархҳои дастрас, ҳар як кадомашон номерошон дар поинош мемонем бо ҳарфҳои зард, кадомаш ки маъқул аст шумо занг занед. Ва курси имрӯза бошад 112 сonu 90 дирам. Лайк казанем, мегзарем ба навори имрӯза. Дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Россия ба Тоҷикистон бор равон кунанд ва намедонанд ба кӣ муроҷиат кунанд, ба шумо тавсия метавонем грузоперевозка акаи Нозима. Акаи Нозим чанд соат таҷрибаи кори доранд ки борои шуморо аз территорияи Москва қабул карда ба самти Тоҷикистон ба бисёр ноҳияу шаҳрош бурда мерасонанд. Агар борои шумо 100 кило боло бошад, худашон омада аяму ҷои зистон, аяму ҷои мақсад хобгоҳтон омада мақсад ки бортона қабул мекунанд. Дӯстони азиз, бор ба тарафҳои Душанбе, Ваҳдат, Исо, Рега, Шаҳри Нав, тарафҳои Калхозобод, Бохтар, Вахш ва тарафҳои дӯстони азиз мақсад ки Шаҳри Нав ва Обшин бисёр ҷоҳо оварда мерасонанд. Хай бо кадоме ки агар шаҳр номеатона мо номбар кардагӣ набошем, шумо дар номерошон занг занед, ҳамаашо ба шумо фаҳмонда метиҳанд. дӯстони азиз, шумо айноми канали мо бо сухан кунед. Мақсад ба бисёр шаҳру ноҳиё дӯстони азиз оварда мерасонанд. Хумсангири, Кулобу, Московскию, Файзободу, Шаҳри Нав, Ҳисору, Регар ҳам тарафҳо оварда мерасонанд. ҳар чори рақамошон кор мекунанд, ҳар чоришда WhatsApp доранд. Марҳамат, бештар маълумотои пурра ва анӣ аз рақамҳои поимбуда WhatsApp ё ки номери дастӣ барои грузоперевоз кардане ки рӯӣ кардан. Марҳамат, шумо тавсия метавонед дигар маълумоти пурраша аниқада худтон аз рақамошон гиред. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Як мошини фурӯшӣ ҳастай дӯстон ки Mercedes-Benz C-Class сечка AMG сайстени зур, дӯстони азиз, срочно фурӯшӣ. ин мошина дӯстони азиз гап нест, ҳама ҷош кор мекунад, ҳамаи намуд мақсад комфорт дорад. Мошин полни фулай. Соли бароишаш 1996 фориш, газ, бензин, гази Евро 4 дорад. Объем мотораш ду дӯстони азиз, коробка автомата сайстени мошин беҳтарини бадай. Мошин идеални сайстени. Яксола ҳуҷҷат дорад, на ҳуҷҷати як ду рӯз пеш кардан, яксола ҳуҷҷати ровна ва танировкаш 3 моҳи дигар, танировкаи 100% дӯстони азиз. Танировкаш 3 моҳи дигар, ҳуҷҷатош яксолаи ровна. Мошин утилизатсия кардагӣ, автопилот, обогрев сидений, дӯстони азиз, сиденош лифтай, мақсад ба кнопка боло поён ҳам ҳастон мешаванд. Обогрев сидений ҳам дорад, сидениҳо лифтай, кожани салон, дута телевизорҳои дар танаи скамейка заводской дорад, дӯстони азиз. Дискабалонои AMG кадом медонед, нархошон 10,000 дискаи холиш боло, дӯстони азиз, мақсад ки 4 дискаҳои AMG қатъи запаска ҳамаш комплект ҳастай. Балнош як 80% ҳастай. Мотор, коробка соз, кондитсионердор, дӯстони азиз, 4 электропакет, чашкаош, ягон варид парид ҳама чашкаош сода, дӯстони азиз. Задагӣ, пӯшидагӣ, хирошидагӣ, умуман краскаш навай, ягон сарафина надорад, краскаш тоза. Ба кавои дӯстони азиз қатъ мешавад. самбуферои молодежи, самбуферои калон задагӣ, дӯстони азиз, чихолои нав задагӣ аз бурои кожани салон бо мақсад чихолои латтагӣ хеле фасон кашидагӣ, дӯстони азиз. хоб хай запаска дамкард мақсад комплектай қатъи запаска дамкард ключ дорад. бо инчунин номерои фасле, номерош хоҳен падарка давенистон метиҳанд, агар хоҳен снят мекунанд. нархи мошина бигем 85 ам бигем меарзад, лекин нархи мошина срочно омода, нархи арзон қатъи 67000 сомон аст, бо камтар муомила мешавад. 67000 сомон дар шаҳри Бухта. рақамҳои мегафони дастӣ ва рақамҳои WhatsApp-шон марҳамат занг занед. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастай дӯстон, Toyota Camry 2 светои навхали сервиси дӯстони азиз, японка срочно фурӯшӣ. соли бароишаш 2007 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензинаи, моторш 2.4 литраи, коробкаш автоматаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, танировкаи 50% дорад, ҳуҷҷатам дорад, утилизатсия кардагӣ, балношам як 80% ҳастай, краскаш соз, кондитсионердор, дӯстони азиз, салоншам тоза акай, мошин созай, срочно фурӯшӣ.
нархи мошина мега 87000 мегем бо савдо муомила мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри бухтарномурӯз транзитсиёни азиз. нархи мошин 87000 сомон муомила савдо дорад. ин ҳами рақамҳо мегафони ҳисобшуна рақамҳош кор мекунам. дар рақамҳошон ватсапам дорам. оиди Toyota Camry 2 японка ягон маълумот хоҳем ягон саволо иловагӣ дар рақамҳошон занг занем ба шумо маша фаҳмода ва арзона мекунам. срочная марамат тамос гирем. ва шахсоне ки мошинаи фурӯшӣ дорем, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания, ягон маҳсул хоҳем ки реклама карданд, дар рақамҳои боло буда 805 1220 WhatsApp, имо, Telegram дорад. чизе ки барои фурӯшӣ агар шумо дошта бошем, роҳӣ кунем, мо реклама фурӯшда мегузорем. мегзарем ба сеюми мотоцикли фурӯшӣ. мотоцикли фурӯшӣ ҳастае ки срочная спортивная дӯстони азиз, мақсад ки ҳамагӣ 7,5 гаштагӣ ҳастае, як силиндра ҳастае, соли барои 6 2021 сол дӯстони азиз, яъне ки 2021 сол ҳастае. мотоцикл вообще навайгӯ мешавад, вообще кам гаштагӣ, бензинаки 250 куба ҳастае, 3-4 литр мега расход дорад дӯстони азиз, айда зиёд не 250 куба вообще зури ба ҳама ҷош мега кор мекунад. хоб ин қарор дорад дар шаҳри бухтар ва фурӯхта мешавад бо нархи 12000 сомон. бо ягон сумга хай арзон мекунем, мега бисёр не. агар вариантҳои алиши бошад, баъд Daewoo Nexi алиш мешавад. хоб дӯстони азиз, 12000 сомон ҳастае, дар шаҳри бухтар ҳастае. дута рақамҳошон, рақамҳои TCI ва рақамҳои мегафони дастӣ ва рақамҳои WhatsApp-шон ҳамин 10 кор мекунад. мотоцикл спортивни дӯстони азиз ҳама ҷош кор мекунад. шахсоне ки мехарен рақамҳошон мондагӣ ҳастае, марамат дигар маълумоти пурра ва аниша аз ҳамин рақамҳо гирем. хоҳиш мекунем ки ба хотири меҳнатиҳои алайки разани навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G ҳастае дӯстон ки дар кузифи седан срочна фурӯшӣ. соли барои 6-1999 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина, мотори 1.6 литра, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин утилизатсия дорад, балнош 60-70% дӯстони азиз. мошин фақат ҳуҷҷатш мекунед, ҳам ҳуҷҷатош буд шудагӣ ҳастае. мотор, коробка, кузовной соза мегӯяд, бо хай рафта аз пеш бинед. фақат ҳуҷҷат мекунед, тамом балнош як 60-70% дӯстони азиз. нархи мошина мега 47000 мегӯям, бо савдо муомила мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, дӯстони яъне Калхозобуда қарор дорад. 47000 сомон савдо дорад. хоб дӯстони азиз, алиш намешавад, мега тоқа суми холия. рақамҳои TCL дасти Тоҷикистон мондагӣ ҳастае ва рақамҳои Россияи 31 рақамҳои WhatsApp-и соҳибшунаем. якта рақами Россия қатъи WhatsApp, дуюмаш бологиш рақамҳои TCL Тоҷикистон буда. алиш не тоқа суми холия 47 муомилаи хуб дорад. марама шахсоне ки мехарен занг занем, маълумоти пурра ва аниша аз рақамҳои поёмда гирем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Lexus RX светои сафед срочна фурӯшӣ. соли барои 6-2004 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина, мотори 3 литра, коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз ҳуҷҷатош мега солона ҳастае, танировкаш мега то охири сол, яъне ки 3 моҳи дига қариб танировка мешавад, 1 сола ҳуҷҷат. ай мошин умужур транзит синят кардагӣ. нархи мошин 85000 сомонӣ ҳастае, бо муомила дорад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, рақамҳои мегафони соҳибшон мондагӣ. дӯстони азиз, мошин мега ягон камбудӣ надорад. хай бо ҳақиқи ҳамин главни мотори коробка шуда дӯстони азиз, мақсад ки рафта аз пеш мебинем. тоқа суми холия дӯстон алиш балиш намешавад. марамат ягон савол дорен, ягон маълумоти иловагӣ хоҳен агар фаҳмидан, шумо занг занем. ва одамое ки ҳамхали мошинаи фурӯшӣ дорем, мошинаи майда, мошинаи боркаш, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот хоҳем ки реклама кардам, мо дар YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, Facebook реклама мекунем. марамат сурат ва маълумоти маҳсулотона дар WhatsApp-и болобудаи 20 роҳӣ кунед, реклама мекунед. хоҳиш ки лайктон назанед, дастгирӣ кунед ва навора подписаш кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, ВАЗ Priora. соли барои 6-2008 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензина, моториш 1.6 литра, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега созае. дӯстон аз мошин мега 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. салоншам тоза кай, мошин мега нахаду. хай дига мондагиша рафта аз пеш ё ки бинен ё ки ба телефон ҳамаша аниқ карда гирем. нархи мошина мега 29000 мегӯям, бо камтар арзон мегад мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 29000 сомон ягон чӯ муомила мешавад. рақамҳои мегафони соҳибшон мондагӣ дӯстони азиз, шахсоне ки мехарем, марама занг занед. дӯстони азиз, кадомто ки дар навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошем, нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор ҳастем, мо дар видеои оянда гуфтагӯтара пешкаш мекунем. фақат шумо сабр кунед, фақат дар комментария не ки пурра карда нависед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, Hyundai Porter мошини боркаш срочна фурӯшӣ. Porter 2. дӯстони азиз, интеркулер наистагӣ ҳастае соҳибшон, солаш 2004 ҳастае.
ҳолаташ мегӯяд хуб аст. 8 моҳи дигар мегӯяд ҳуҷҷат дорад. Мошин мегӯяд нахедвай, ростига маълумотош хела кам аст. нархи мошина мегӯяд 65 000 мегӯям, бо савдо мекунем. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Вахш. дӯстон, Вахшда қарор доштае, 65 та бо савдо доштае. Фақат савдош мегӯяд дар назди мошин, ба телефон савдо накунем. одамое ки мошинш мода дар кор астанд, маъқул аст, рақамҳои мегафони ҳисобиашон модагӣ аст, маромад мошина рафта дар ноҳияи Вахш аз пеш бинем. То қад суми холия дӯстон, вариантҳои алишӣ надорад, фақат суми холӣ. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, гурзавои газел срочно фурӯшӣ. соли бори 26 1995 сифориш дӯстон азиз нагуфтиям. документ мегӯяд ҳаста, утилизатсия кардаги литсензия дорад дӯстон. мошин мегӯяд нахедвай омада, фақат бинен ва ҳайш кунед. алишам мешавам мегӯяд ба мошини майда. сумаки нархи мошина мегӯяд 30 000 мегӯем, бо арзон ва муомила мекунем. мошини қарор дорад дар территорияи Душанбе дӯстон азиз. сумаки 30 000 сомон, ягон сум муомила мешавад. ростига маълумотои мошинам камтар аст, вариантҳои алишӣ доштае. мошин документ ҳуҷҷат ҳамаш қоида утилизатсия дорад. мошин дар шаҳри Душанбе, рақамҳошон мондагӣ маромад, дигар маълумотошро худтон гирем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Daewoo Lacetti. соли бори 26 2005 сол астае ки сифориш бензине, моторош 1.6 литре, коробка механикае. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон, ҳуҷҷат ва солона утилизатсияш мегӯяд дорад, мегӯяд нав кардем. мотор, коробка мегӯяд соза, ходовойшам соз, дӯстон, электропакет, хай дигар чӯша бухтор мегирем. нархи мошин 25 000 сомонӣ. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстон азиз, срочно фурӯшия, бензини холия, беҳуда мегӯяд илтимос занг назанед. фақат одамои конкретна харидор, акара норад накунед, фақат конкретна харидор мошин дар Душанбе, рақамҳошон модагӣ, дигар маълумотро худтон метавонед гирем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, ВАЗ 2107 мошинои советски молодёжи чихеле ки шумо дар комментария хоҳиш кардем. соли бори 26 1998 астае ки сифориш бензини холия, моторош 1.6 литре, коробкаш механикае. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ, яъне ки на сайстани зуд, на беди, ҳолати миёна қарор дорад дӯстон азиз. мошин мегӯяд 1 сола ҳуҷҷат дорад, утлам дорад дӯстон аз мегасоибшон, алишам мешавад. нархи мошина мегӯяд 11 000 мегӯям, бо савдо мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ. 11 000 сомон камтар муомила мешавад ва алишам мешавад, метавонем вариант пешкаш кунем. рақамҳои телефони ҳисобиашон мондагӣ аст, ягон савол томоша, ягон маълумотои иловагӣ аз рақамҳои поёмда гирем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Opel Astra F дар кузови хечбек. соли бори 26 1995 астае ки сифориш газ бензине, мотори 1.6 литре, коробка механикае. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин нахаду. балонои пеш мегӯяд дӯстон азиз 80% аст, балонои ақиби 50%. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд то охири сола утилизатсия кардагӣ аст. мотор мегӯяд дуд намекунад, краскаш соза барои гаштан мешавад. камбудиш хай дар сола десен ягон ҷои сарапин, ягон ҷои хиркадагӣ хеле камтар шакидагӣ дорад. нархи мошина мегӯяд 24 000 мегӯем, бо савдо мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар. 24 та савдо муомилаш дар назди капоти мошина. илтимос мегӯяд фақат одамои конкретна харидорон мегӯяд занг занед. беҳуда мегӯяд нороҳат накунед, вақти мара вақти хонам нагиред. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Opel Astra F дар кузови караван светои сафед. соли бори 26 1993 астае ки сифориш газ бензине, мотори 1.6 литре, коробка механикае. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дӯстон азиз мегӯяд соза, ҳуҷҷатош буд шудагӣ дӯстон азиз, яки утул дорад, ҳуҷҷатош буд шудагӣ. нархи мошина мегӯяд 15 000 мегӯем, бо арзон мегӯяд мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи Восе. алиш намешавад, то қад суми холия 15 000 сомон савдо муомила дорад. хоб, рақамҳои мегафони ҳисобиашон мондагӣ, ягон савол томоша, ягон маълумотои иловагӣ, маромад занг занем. чихеле гуфтам одамое ки дар навори мо мошини маъқуле ки наёфта бошем, дар комментария нависед, мошинои гуфтагии шуморо ёфта пешкаш мекунем. лайк аз шумо, видеои нав аз тарафи мо мондаам. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Opel Vectra A срочно. соли бори 26 1994 астае ки сифориш газ бензин, мотори 1.6 литре, коробка механикае. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор. мошин мегӯяд 94 сол мошин соза. утилизатсия дорад. мақсад ки ман ҳуҷҷатша нагуфтам. мотор мегӯяд модул дӯстон азиз. нархи мошин 11 000 сомоне ки дигар арзон намешавад. нархи ахириш ҳамин аст. нархи ахириш 11 000 сомон, дигар савдо намешавад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. оиди мошин шумо ягон маълумот хона, ягон саволои иловагӣ, рақамҳошо мондагӣ аст, маромад то қасуми холия аст, ина бо занг занед. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Daewoo Nexi. соли бори 26 1997 астае ки сифориш газ бензине, мотори 1.6 литре, коробка механикае. мошин мегӯяд дар
ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегӯяд дӯстон азиз созаи хайр аз худ дорад. Нархи мошин 5500 бо арзон муомилаи хуб дорад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Колоб дӯстон азиз. рақамҳошон мондагӣ ҳастанд. шахсоне ки мехарем маромат занг занед. ва одамое ки ҳамхали мошинои фурӯш дорем, хона, замин, квартира, ягон техникаи компания дар рақамҳои болода рӯй кунем, мо реклама мекунем дӯстони азиз. хоҳиш ки лайкотона занед, фаромӯш накунед. ин буд навори 11 мо. то видеои оянда худо нигҳбон.